шаҳрванд Мухторов Абдуғани Абдуваҳубович соли таваллудаш 1974 иқоматкунандаи шаҳри Бӯстон нисбати падари 79 солааш Абдуғани Мухторов муносибати бераҳмона намуда ғайриқонунӣ давоми 3 шабона рӯз бо роҳи бастани дасту пой ва маҳкам намудани даҳон ӯро ба танҳоӣ дар ҳуҷра ба ҳоли худ гузошта аз озодӣ маҳрум кардааст. скотч бастагӣ буд, ман зӯр задан мекунам гуфтам. додам гуфтам ки ҳамсояро биёд ягон дастам гуфтам. почака нишел гирад гардан бастагӣ пой дароз карда наметавонам. почака биям гирад. поотонам бастан. почакам бастагӣ. даже илтимос кардам, гуфтам охо ман динанги бисёрам одам негуфтам. ман 80 даромада гуфтам. доибат мекунам гуфтам. доибатам кардам. ҳам балои бадро гирифтор шавам, гадои дари бозор шавам гуфтам. ҳамин гапҳои ниёмдаги ҳам гуфтам. ҳоли ту ҷим намеистӣ гуфта аз дигар скотч сарам хӯрд пешон. ман кардам натавонистам. ман лабом яра, ҳама ҷо яра. айсоби ҳамин чиз. айсоби ҳамин. хело нороҳаткунанда ва ҷои таассуф аст вақте ки фарзанд такягоҳи падари пиронсол нагашта гиребони ӯ мегирад. муноқиша байни падару писар ки ҳарду дар танҳоӣ зиндагӣ мекунанд санаи 21 феврал дар манзили иқоматиашон воқеъ дар бинои рақами 2 маҳаллаи нави шаҳри Бӯстон ҳангоми дар ҳолати мастӣ қарор доштани падар рух медиҳад. дадам ки бисёр менӯшанд, вақти нӯшиданаш ба агрессив намешавад. рӯз шанбе хона бегоҳ медарон даромада мебиён уже маст. дута одам кати хайбоя гусел мекунаму гапамон мегрезад. ман тя мекушам вақте ки уже хай хона ҷанҷол мешиб вай мешаду ҳама гиронғонанда усал пусал ғалтонанда кор ба часпидан мешавад ки бахай маҷбур мешам баъд гирон хобонда дастушона мебандам. айни ҳол дар прокуратураи шаҳри Бӯстон тафтиши ҷинояти мазкур идома дошта нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.